ассалому алейкум дӯстони азиз, хуш омадед ба канали Dom TJ. айни замон дар Хитой бозор қарор дорем, ҷои пештараи Хитой бозор. аз ин тараф ро ба сӯи фурудгоҳ яъне аэропорт мешавад ва аз ин тараф мебелни ва рост ро ба сӯи Танка текстил. хонаи фурӯши имрӯзамон дӯстони азиз дар мана ҳамин маҷмаи истиқоматии Platinum Plaza ҷойгир аст, блоки Ж назди мактаб. бисёр бад гап мезанем, рафтем. аз ин тараф мо омадем дӯстони азиз ва худи бинои истиқоматӣ блоки Ж мебошад дӯстони азиз ва дар наздаш мактаб аст дӯстони гиромӣ. ман ҳами хел медароем. марҳамат дӯстони азиз, худи хонаи фурӯшӣ духонага мебошад бо масоҳати 54 метри квадратӣ дар 11-ум ошёнаи бинои навастройка. худи бино аз 12 ошёна иборат аст. навормона ҳатман то охира тамошо кунед. баъд аз сабти хонаҳо нархи хонаро эълон мекунем. марҳамат, шурӯъ мекунем. дар ин ҷо чӣ хеле ки мебинед дӯстони азиз, даромадгоҳ, прихожа, коридор, ошхона, якум ҳуҷраи истиқоматӣ яъне меҳмонхона, дуюм ҳуҷра, ҳоҷатхона ва ҳаммом. аз ошхона шурӯъ мекунем. дӯстони гиромӣ, хона нав баъд аз таъмир мебошад. ҳоло ҳеҷ кас зиндагӣ нест. бо ҳамаи чизу чорааш фурӯхта мешавад. бо барқ ва оби доимӣ таъмин аст. чӣ хеле ки мебинед, фишори обам баланд мебошад. ин якум ҳуҷраи истиқоматӣ меҳмонхона дӯстони азиз. бинед чӣ қадар таъмири зебо дорад хона. дар наздикии хона мактаби нав аст дӯстони азиз. дар назди бино мактаб аст, садик, мағозаҳо, бо транспортам мушкилӣ нест. хулас ҳама чизҳои даркорӣ дар наздикии ҳавлӣ қарор аст. ва ин бошад дуюм ҳуҷраи истиқоматӣ. ва дар дуюм ҳуҷра дӯстони азиз аллакай пагоҳ омада кондитсионера мечаспонанд. тамошобинони гиромӣ, барои ҳамин дар ин ҳуҷра кондитсионер мешавад, аллакай пагоҳ омада мечаспонанд. марҳамат дӯстони азиз, боғчаи кӯдакона мана ҳамин мактаб аст дӯстони гиромӣ. дар назди бино мактаб аст, дар бараш бо садик. хулас бениҳоят аз ҷиҳати инфраструктур минтақаи хуб аст дӯстони азиз. чандта мағозаҳои хӯрокворӣ, мағозаи либоса ва дигар намуд мағозаҳо ҳамашон дар наздикии хона, дар наздики не, дар назди бино ҷойгир ҳастанд дӯстони азиз. дар худи бино, дар бараш, ҳамашон дар наздаш мебошад. ин бошад ҳоҷатхона ва ин ҳамон дӯстони азиз системаи вентилятсия ҳаст. худи хонаам хонаи хуб мебошад. таъмираш нав аст. баъд аз таъмир ҳеҷ кас зиндагӣ кардагӣ нест дӯстони азиз. бо ҳамаи чизу чорааш фурӯхта мешавад. хона хонаи нав аст. мехарен, медурену зиндагӣ мекунед дӯстони азиз. хона хонаи нав, хонаи пачка. марҳамат. нархи хона бошад 499 000 сомонӣ. рақамҳои соҳиби хона дар рӯи экран. ватсап доранд. аз номи канали Dom TJ барои маълумоти бештар зан зада пурсон шавед, ё ин ки боз хубтар мешавад омада аз пеши дида савдо кунед, чунки нархи хона барои харидорҳои аниқ савдо мешавад. марҳамат дӯстони азиз, ва ба ҳамин навор мо ба анҷом мерасад. раҳмати калон ки моро то охира тамошо кардем. барои реклама ба рақамҳои 927 14 55 15 танҳо дар ватсап ё ин ки имо муроҷиат кунед. то боздид, барори кор, худо нигаҳбон. ва дӯстони азиз, боз як чизи дигарро қайд мекунем. дар бино отопления гузарондагӣ, ман ҳамин трубои отопления бошад. дар бино отопления гузарондагӣ